Шумо тақдим мекунам. Нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои рӯз. Вақте Эмомалӣ Раҳмон бо Владимир Путин мулоқот мекард, дар майдони Сурхи Москав як фаъоли мухолифин даст ба эътирози инфиродӣ зад. Народ голодает в Таджикистане. Мардум аз гуруснагӣ азият мекашанд. Ҳуқуқи шаҳрвандон чӣ дар дохил ва чӣ дар берун аз Тоҷикистон поймол мешавад. Селхезӣ дар Файзобод: оби руди Элок майдонҳои киштро шуста, ба деҳа наздик мешавад. Сари рост ки нагира, оҳиста ҳами қишлоқ лағат мекунад, ними қишлоқ меравад. Магар ки ягон чора дига дида намешавад. Пойдевори хонаҳоямон фурӯ меравад. Сокинон дар шаҳри Кӯлоб мегӯянд, сохтмони маркази нави савдо устувории хонаҳояшонро ба хатар андохтааст. Сафари расмии президент Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Москав пас аз дидору мулоқот бо Владимир Путин рӯзи 17 апрел ба анҷом расид. Тоҷикистону Русия 17 санади нави ҳамкорӣ имзо карданд. Санадҳои имзошуда аз созишнома ва ёддоштҳо иборат ҳастанд, аз ҷумла созишнома байни ширкати Талко ва бонки ВТБ ва ҷалби шаҳрвандони Тоҷикистон барои кори муваққатӣ дар Русия. Аммо ғайриинтизор дар бораи авфи муҳоҷирон чизе гуфта нашуд. Қаблан раиси ҷумҳури Тоҷикистон изҳори умед карда буд, ки Русия бори дигар муҳоҷирони ихроҷшудаи тоҷикро авф кунад, то роҳи онҳо ба ин кишвар боз гардад. Идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкора Муъмин Аҳмадӣ. Сафари расмии президент Эмомалӣ Раҳмон ба Москав бо имзои 17 санад миёни Тоҷикистону Русия анҷом ёфт. Сарфи назар аз интизорот, дар изҳороти матбуотии президентҳо дар бораи авфи муҳоҷирон чизе гуфта нашуд. Аммо дар баёнияи хадамоти матбуоти президент омадааст, Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод кард, нисбат ба як қисми шаҳрвандони Тоҷикистон, ки бо сабабҳои гуногун будубоши онҳо дар Русия манъ гардидааст, авф эълон карда шавад. Владимир Путин дар изҳороти матбуотии худ гуфт, кишвараш барои кору зисти шаҳрвандони Тоҷикистон шароит фароҳам овардааст. Хотел бы отметить, что в нашей стране многое делается, чтобы Бояд бигӯям, кори зиёде анҷом мешавад, то тоҷикистониҳое, ки ба Русия меоянд, ҳам худашон, ҳам оила ва наздиконашон шароити муносиби зиндагӣ ва таҳсил дошта бошанд ва худро амну роҳат ҳис кунанд. Ин муҳим аст, чун дар Русия 1 200 000 шаҳрванди Тоҷикистон кору иқомат мекунанд ва пулҳои интиқолии онҳо як кӯмаки ҷиддӣ барои иқтисод ва хонаводаҳояшон ба ҳисоб меравад. Президент Эмомалӣ Раҳмон дар рӯзи нахустини сафари расмиаш дар мулоқот бо мақомдорони рус изҳори умед карда буд, ки Русия бори дигар муҳоҷирони ихроҷшудаи тоҷикро авф кунад. Дар ҳоли ҳозир беш аз 200 ҳазор сокини Тоҷикистон аз ҳаққи сафар ба Русия маҳруманд. Эмомалӣ Раҳмон зимни нишасти хабарии муштарак бо Владимир Путин дар Москав гуфт, муҳоҷирати тоҷикон ба Русия ним баробар кам шудааст. Так, в прошлом году с целью трудовой деятельности в Россию Ҳамин тавр, соли гузашта бо мақсади фаъолияти меҳнатӣ тақрибан 480 ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон ба Русия рафтанд. Ин шумора 50% камтар аз давраи авҷи ин раванд, солҳои аввали даҳсолаи равон аст, ки то 1 миллион муҳоҷири меҳнатии мо ба Федератсияи Русия рафтанд. Бо вуҷуди ин, дар ин самт ҳанӯз масъалаҳои кушода боқӣ мемонанд, ки таваҷҷӯҳи моро тақозо доранд. Остаются открытыми вопросы, требующие нашего внимания. Сафари расмии Эмомалӣ Раҳмон ба Москав рӯзи 16 апрел оғоз шуда, то 17 апрел идома кард. Созишномаҳое, ки дар давоми ин сафар имзо шуданд, марбут ба сармоягузорӣ, молия ва сохтмони панҷ мактаби русӣ дар Тоҷикистон буданд. Бинандаи арҷманд, натиҷагирии комили сафари президент Эмомалӣ Раҳмон ба Москавро аз сомонаи cw.ozodi.org пайдо ва мутолиа кунед. Дар ҳошияи сафари президент Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Москав фаъолони мухолифин иқдоми ғайриоддиеро роҳандозӣ карда, дар истгоҳҳои шаҳри Москав варақаҳои таблиғотиро насб намуданд. Дар ин варақаҳо далелҳои нохушоянде аз даврони раёсатҷумҳурии президент дарҷ шудааст. Як фаъоли мухолифин бошад, дар рӯбарӯи қасри Кремл даст ба эътирози инфиродӣ зад. Тоҳири Сафар гузориши хабарнигори телевизиони «Настоящее время» ро дар ин бора тақдим мекунад. Замоне ки раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон дар назди қабри аскари бенишон дар назди Кремл гул мегузошт, фаъолони ҳаракати дар Тоҷикистон мамнӯи гурӯҳи 24 иқдоми ба номи «Истиқболи гармро» роҳандозӣ карданд. Яке аз фаъолони ин гурӯҳ дар даст шиёр дар ин ҷо эътироз кард. Эътироз ҳамагӣ 10 метр аз муҷтамаи аскари бенишон доир шуд, аммо на президент Раҳмон ва на атрофиёнаш эътирози ҷавонро надиданд. Во всех структурах Таджикистана нету справедливости. Дар мақомоти Тоҷикистон адолат нест. Дар ҳамаи соҳаҳои давлатӣ коррупсия вуҷуд дорад. Мардум аз гуруснагӣ азият мекашанд. Ҳуқуқи шаҳрвандон чӣ дар дохил ва чӣ дар берун аз Тоҷикистон поймол мешавад. Ущемляются права граждан Таджикистана и внутри Таджикистана, и за пределами его. Фаъолони гурӯҳи 24 таҷрибаи ба истилоҳ истиқболи гарм аз президентро аз шаҳрҳои дигар гирифтанд. Қаблан чунин корро дар Прага ва Санкт-Петербург анҷом дода буданд. То оне ки ба ҷои эътироз ҳозир шаванд, фаъолон варақаҳоро дар истгоҳҳои Москав насб карданд. Программа грандиозная. Мы хотели его встретить. Мо барномаи бузургтаре доштем ва мехостем ӯро бо эҳтиром пешвоз гирем, аммо бинобар кадом сабабҳое ӯ дирӯз омад. Ҳавопаймояш рӯзе пеш дар Москав фуруд омад ва барномаи мо низ иваз У шуд. нас изменился немножко в программе. Аммо раҳгузарон ва меҳмонон дар ин майдон фаҳмиданд, ки чаро имрӯз сайру саёҳати онҳо дар маркази пойтахти Русия маҳдуд карда шудааст. Эроди гурӯҳи 24 аз раиси ҷумҳур Раҳмон танҳо нест. Пас аз ним соати эътирози Раҳматҷон, Баҳром Ҳамроев, ҳомии ҳуқуқи маркази Мемориал, дар майдони Сурх даст ба эътироз зад. Барои ин кораш ӯро дастгир карданд. Ман боздошт шудам ва дар шӯъбаи пулиси Китайгород қарор дорам. Дар ин ҷо нисбат ба ман ҳуҷҷату санад тартиб медиҳанд. Бинобар ин маро ҳоло ин ҷо нигоҳ медоранд. Ҳарчанд ҳангоми наворгирӣ ба фаъолони гурӯҳи 24 касе ба онҳо дар наафтод, аммо баъдан онҳо паём доданд, ки гӯё дар назди даромадгоҳи метро афроди номаълуме бо либосҳои мулкӣ ба онҳо дарафтоданд. Борони зиёди шаби 16 апрел сабаби боло рафтани оби рудхонаи Элок дар ноҳияи Файзобод шуда, ба хонаву киштзорҳои даҳҳо хонавода осеб расонидааст. Бо ин ҳол Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон ҳушдор додааст, ки хатари селхезӣ дар ин минтақа то 24 апрел боқӣ мемонад. Идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Амриддин Олимов аз Файзобод. Раҷабали Аҳмадов ба замини назди ҳавлигиаш менигарад ва аз он ҳарос дорад, ки агар як бори дигар боришот зиёд шавад, хонааш зери об ва ӯ дар кӯча мемонад. Бориши зиёди шаби гузашта оби дарёи Элокро зиёд кард ва маҷрои онро ба самти ҳавлии Раҷабалӣ ва ҳамсояҳои ӯ тағйир дод. Моро хай пеш соло уже ҳаминҷа ҷои ёристон вай буд, ҷои оғул доштем, мисол алафхона доштем, ҳамино буд дар ҳаминҷа. Буд клет карина, сол ба сол омадан гирифтест. Ҳами об боло омадаистаю поён дур нарафтест, ҳами тарафи қишлоқ омадаист ҳами об. Мавҷҳои пурхурӯши дарёи Элок ду сарбандро тахриб ва замину боғҳои сокинони деҳаи Саричашма ва ҷонварсӯзи ноҳияи Файзободро хароб кард. Аз солҳои 69 оварда омода буданд, дар ҳамин ҷо ҳукумат дамба карда буд, ҳамин соҳилбандӣ карда буд, мустаҳкам буд, мустаҳкам буд. Дар натиҷа ҳамун симтурое ки баста буданд, ҳама пусид, пусид, сели бадбин омад, ҳами сангҳоро ҳама шуста бурд, сангҳои калонсол. Сел тақрибан замину боғоти 15 сокини деҳаи Саричашмаро тахриб кардааст. Талафоти ҷонӣ ба мушоҳида нарасидааст. Раҷабмурод Каримов аз ҳавлиаш баланд шудани оби дарёро шахсан назорат мекардааст. Аз саат то 3:14 буд. Ҳамин сел омад ҳаминҷа, ба дар ҳақиқат мо дар ҳаминҷа ҳамин навбатдор будем. Омада мана дамбое ки дар бари болое ки мисол соли мустаҳкамкунӣ карда будем, ҳаминҳоро мисол болошам шуст, халос об даромад. Баъд дамбае ки поёнам ки страхов карда будем, инашам об ҳамин хел шуста мисол надаромада, некем ба ҳар ҳол дамбара шустак ҳаминҷа об хароб карда мира. Масъулони ҷамоати ҷавонон мегӯянд, онҳо вазъро пурра зери назорат гирифтаанд. Дар ҳолати омода бошад, сар мекунанд барои соҳил мустаҳкамкунӣ. Аз тарафи мақомот дастгирӣ ҳаст. Ин суханони масъулони ҷамоат дар ҳолест, ки мардум мегӯянд, аз соли гузашта ягон нафар аз намояндагони мақомотро дар деҳаашон надидаанд. Ҳамин шабинарӯз сел омадагӣ, ягон кас омадагӣ нест, на ҳукумат, на ҷамоат, на ягон кас омадагӣ. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон ҳамаи ниҳодҳои худ дар шаҳру вилоятҳо ва навоҳии кишварро ба ҳолати омодабош дароварда, дар минтақаҳои таҳти хатар ва селхез дидбонгоҳҳои 24 соата ба роҳ мондааст. Сокинон мегӯянд, бояд чораи ҷиддитаре дида шавад. Сари роҳ ки нагира, оҳиста оҳиста ҳами қишлоқ лағат мекунад, ними қишлоқ меравад. Магарам ки ягон чора дига дида намешавад. Сокинони чанд бино аз сохтмони як маркази тиҷоратӣ дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлони Тоҷикистон дар изтиробанд. Пойдевори ин марказ дар шафати девори хонаи онҳо кофта мешавад ва пойдории хонаҳоро дар хатар гузоштааст. Хавфи сокинон аз он аст, ки эҳтимол дорад пойдевори хонаҳояшон фурӯ равад. Тафсилоти ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Рустами Ҷонӣ. Э одам, ма барои хонаи хидма ки бибинем, ки ғарамидаиса, ма бигрезем ягонсан. Сокинони ин бино, воқеъ дар кӯчаи Шамсиддин Шоҳини шаҳри Кӯлоб, мегӯянд, чанд моҳ боз бо тарсу ташвиш шабро рӯз мекунанд. Ҳамун бетоно ғалтидан, гирам бит, ма талхакаф шидам, гирмбасти кард, ки давидим, айси биромадам ё айси омадан, ки бибурен, апа, бубурен, бубурен, ки ягон ҳодиса нашавад. Боиси ташвиши онҳо корҳои сохтмонист, ки паси ин деворҳои оҳанин ҷараён доранд. Бим доранд, аз чуқур кофтани бехи хонаи онҳо бино фурӯ меравад. То 25 метра рӯи қоидаву меъёрҳои санитарӣ бугӯӣ, қоидаи меъёрҳои шаҳрдорӣ бугӯӣ, агар то 25 метра ҳами бояд ки зери ҳамё канда нашаванд. Ё кандан дар оянда ҳами хоно чӣ мешавад? Чӣ мешаванд? Вайрон мешаванд, оқибат тақсим мешаванд, фурӯ мераванд, оқибати ҳама чизда. Агарчи бинокорон мехоҳанд онҳоро бар амни манзилашон мутмаин созанд, мардум ваҷҳҳои баръакси онро мегӯянд. Хонаи моро хайна ма аввал қатшон чухтам, ки ҳами мисол ҳами хонаи мо зарар набина. Ӯ оҳиста оҳиста ғирам бида, ғирам бида омад, ба ҳами вехи хонаи моро ина мисол расид. Баҳси меъморон ва сокинон чанд моҳ боз идома дорад ва фақат ин фурӯ рафтани бино мавзӯи он нест. Дар инзиво мондани бино сокинонро ба ташвиш овардааст. Онҳо аз ин ки роҳи ёрии таъҷилӣ ва ё дигар хадамоти имдодӣ ба хонаашон баста аст, нигаронанд. Охи, халқ ҷои рафтан надорад. Ба қавли сокинон, он ҷо ки корҳои сохтмонӣ идома доранд, қубурҳо ва хати телефону барқ мегузарад. Ба гуфти онҳо, ин ҷо марзи қирмиз аст барои кофтани замин. Ина мекуна, магазин мекуна, чизе намекуна. Агар ҳамун кабел, агар сими ҳамун канда шава, чикор мекуна? Аҳолӣ залал мебина, одамо залал мебинанд. Мебинед, ки кӯчаҳои атрофро сад бастанд, ба хотири он ки об ба чуқурии маҳалли сохтмон нарезад. Сокинон мепурсанд, оби ҷӯйбори онҳо куҷо резад? Ина об, ҷӯйборҳои обрав, ина ҷӯйборҳои обраве, ки бояд ки ай чӣ берун бираванд, гирифтан, канализатсияда кӯшиш кардан. Канализа ина ай об ки омад, оби борон ки омад, амиҷа канализатсия маҳкам намешавад. Ин ҷо ширкати Ориён Ростам хонаи истиқоматӣ бо мағозаву марказҳои маишӣ месозад. Сокинон мегӯянд, мухолифи ин нестанд, аммо набояд ба хотири роҳати худ онҳоро ба заҳмат андозанд. Созмони гузоришгарони бидуни марз дар гузориши солонаи худ гуфтааст, ки Тоҷикистон аз нигоҳи озодии баён ба минтақаи сиёҳ наздик мешавад. Дар радабандии ин созмон мавқеи Тоҷикистон дар муқоиса ба соли пеш 12 зина поин рафтааст. Соли гузашта Тоҷикистон аз рӯи меъёрҳои риояи озодии баён дар мақоми 149 буд, аммо дар радабандии имсола дар зинаи 161 қарор дорад. Ин созмон мегӯяд, дар самти озодии баён Тоҷикистон бархилофи кишвари ҳамсояаш Ӯзбекистон ҳаракат карда ва дар Осиёи Марказӣ пас аз Туркманистон дар ҷои дуввум қарор гирифтааст. Ин гузориши охири барномаи имрӯз буд. Шумо то нашри навбатии барномаи хабарӣ имкон доред фардо субҳи барвақт Навиди бомдодиро тамошо кунед. Дар ин баробар Озодӣ Видео, канали мо дар Ютуб, навору гузоришҳои ҷолиб дорад. То барномаҳои баъдӣ, худоҳофизи ҳар яки шумо бошед.